Аз шумо ҳам хоҳиш дорам, ки шумо ҳар рӯз як чиза бифаҳмед. Саволи шумо дар охир ҳамин ки мумкин морам кушта кунану мардум оё бад мехезад, ба навбат намехезад. Дар ин масалан шумо фикр накунед. Ман аз ин фикр надорам, ки мара мақсад нобуд кунам, мехеза намехеза. Ман такя ба Худо дорам. Ман дар пеши хонаи Худо қасам хӯрдум. Ман вақте дар пеши Тоҷикистон биромадам, ман дар пеши худам одаморо ҷамъ кардам, гуфтум: ина бародарам, ман миён ма бастам то нафаси охир, ман то охирша мерам. Ва ман фарқ надорад, ки масалан ки қатима меша, ки қатима намешава. Да ман як гапай, ман дар шумо муроҷиат кардистам, да мардум, да халқ, да партиё не. Мо пеш аз ин партиёро даъват кардем, кадомиш ки хост омад, кадомиш ки намехоҳад намебиёяд. Ман дар шумо фақат, такияи ман ба шумоай. Вақте ки шумо қабул кардем канизира, ира шумо пага худтон тоқа меистен, ҳар якта дар пеши худтон, дар пеши виҷдонтон мегӯем, ки мо худмон канизира қабул кардем. Ирӯз вақте ки моро лат мекунанд, кӯб мекунанд, фарзандои моро дар Россия мекушанд, мо худмон гунаҳгорем. Мо як бор нахестем, муқомат накардем. Мо имконият дошта будем, ки қават ба қават дар пеши одам беистем. Ба ин хотир ман гуфтаистам, ки ҳозир сари вақт, бародаро, ҳозир вақте омад, ки дига паснишинии шумо чоҳи калона меғалтен. Шумо вақте омад, ки шумо бояд бихезен росто барои озодии худтон, барои озодии фарзандои худтон, барои озодии миллати худтон, барои озодие, ки дар дигар давлатҳо бигардем, ки изо накашен, шарм надорем дар пеши дигар касо. Шумо бояд бихезен, шумо дигар роҳ надорен. Вақте ки шумо ирӯз нахестен, пага шумо ғамтонро дар пеши фарзандои худтон мебинен. Вақте ки мебинем, ки ирӯз Ҷамшоду Рӯшану хоку бало мегӯянд, дар телевизор шуморо усал мекунанд, аз и бадтар мешавем, аз и беобрӯтар мешавем. Ба ин хотир ман шуморо даъват кардистам, бародаро, ва ҳамин гурӯҳҳое, ки дар гирди атрофи ман ҳастанд, ҳамун дадоҷон Атоуллоев ва дигару дигар одамое, ки ҳастанд, ҳамун одамое, ки аз Тоҷикистон ҳастанд, ҳамун лидеро, ки аз Тоҷикистон ҳастанд, ҳамун гапа гуфтанатонро ман шуморо мегӯм: сарҷамъ шавен, биёен, як шавен, биёен, ба мутобиқи нақша ҳаракат кунен. Бинен, чӣ қадам ба қадам Раҳмонов пас мешина, беобрӯ меша, шарманда меша дар пеши ҷаҳон. Билохир ҳамаша мепартоя. Мо метавонем, ки ҳамонро ҳабс кунем, ҳамун пулои диздагиша ақаллан қисмша бигардонем дар ватани худмон. Аз шумо хоҳиш дорум, бародаро, ирӯз вақти зиёд гапҳои беҳуда гап зан маъне нест, синию шияву дигару дигар. Ирӯз аз ҳама вазбинтарини вазбинтарин мо ватанмонро бой додестем. Ба ин хотир дар шумо раҳмати калом. Ман мебинам шумо суҳбатҳои шуморо. Кӯшиш кунед, бисёр даъват кунед мардуми Тоҷикистона. Ҳар касе ки ноумедай, гап занед, ба гап дилша гарм кунед. Ба мисли ҳамун марди тоҷике, ки дар мобайни видео рост баромад кард, гап зад. Ман ин ҳамуд одаморо мардои тоҷик мегӯм ва ман дар ҳар ҷое боша қатишон қанат ба қанат меистам. Ҳар чизе боша, ман дилам аз ҳамиё пурай, аз ҳамин ҳамуд мардое, ки баромад мекунанд, гап мезананд. Ва ирӯз шумо ҳам метавонед видеозапись кунед, дар рӯи одам гап занед. Ирам як озодия, ирам як қувваи рӯҳӣ мебахшад дар дигар одамо. Мо оста оста ба иттифоқ мешем, аз ҳамдигармон намегрезем, муҳаббат пайдо мекунем, ки мо шаҳрвандои Тоҷикистонем, мо таърихи қадима дорем, мо як миллати бузург ҳастем. Ирӯз моро чӣ кушт? Боварии мо кушт. Моро ки куштанд, масалан, ҳамун дар мағзи сари мо чизе, ки моро тарбия кард, афсонаҳое, ки дар мо мегуфтанд, бовар мекардем. Ҳамин чиза мо ба телевизор тамошо мекунем, бовар кардастем, фикр намекунем, ки ҳамин ба залали моай. Душмани мо дур нест, душмани мо дар пеш чеҳраи моай. Душмани мо Эмомалӣ Раҳмонай, ба хотире ки дар муддати 23 сари сол шумо дидем, ки чӣ намуд, мирдаки мардуми Тоҷикистона ба чӣ ҳол расонд. Аз шумо хоҳиш дорум, бародаро, суҳбат кунем, ҳар яктатон даъват кунем, ҳар яктатон вақтона беҳуда нагзаронем, зеро ки и охирон қапоқапи мо қатъи Эмомалиай, и охирон схваткаи мо дар мобайни некиву бадиай. Раҳмати калон, бародарон. Добрый вечер. Когда же в вашей стране будет мир, работа, все будет хорошо, благополучно, чтобы ваши люди вернулись домой обратно все и работали там на благо вашей этой республики? И хочется спросить вас, вы вот умный, хороший человек, знающий все, когда вы будете как-то решать эти вопросы, чтобы все у вас наладилось? Спасибо большое, сестра. Сегодня действительно настало время, когда мы призываем весь народ Таджикистана для свободы, для того, что этот режим что с нами сделал. И я уверен, сестра, что мой народ поддержит мои движения, и мы освободимся, и некогда поднимем свое знамя и вернем многих наших граждан Таджикистана на нашу землю. Ведь на нашей земле практически 70% наших земель не обрабатывается. Сестра, я с детства работал в бизнесе и всю Россию хорошо знаю. Таджикистан обеспечивал не только фруктами, овощами, консервацией, сухопродуктами всю Россию почти. Но так получилось, что у нас тот президент, который есть, это диктатор. Это народ его не выбирал. Так получилось, что во время Ельцина он засел, и какой кровью он там сейчас сидит. Сегодняшнее приглашение ко всему народу мне больше усиливает уверенность в том, что этот режим падет. Вам же, сестра, большое спасибо, что вы переживаете за мой народ. Вы действительно имеете прекрасные черты человеческого отношения. А самое главное, совесть, то, что вы переживаете за мой народ. Если бы такие люди, как вы, в России много было людей русских, которые бы поддержали бы нас, а именно политики России, то наш народ бы освободился бы и также процветал бы намного сильнее. С большой благодарностью вам, сестра большая. И думаю, что все будет прекрасно. Обязательно мой народ освободится. В этой самой тяжелой схватке между добром и злом народ Таджикистана начинает поднимать свою голову. Благодарю вас за вопрос, сестра.